Agar tu medonisti man чанд азоб кашидум ва чӣ коро даст задум ки ба ин рӯзо расидум. Агар да ҷон мебадӣ хитта ҳафтпорам мекардӣ, агар тамам мешидӣ хитта бечорам мекардӣ. Не ки матнесту менавса ба лаҷом мебандум, диланам дардам кана тарафе ту бом механдум. Ки дард ма ҳис накунӣ нагӯйда ишқм зор шидай, коре кардам ки бугӯй сурубай ман безор шидай. Мара дар таги пӯстум нафсум ва дилум меҷангид, аз чашмом нафаҳмидӣ худо зада ту дилсанги. Машки чашм нарехтум гуфтум як рӯз ҳис мекуна, ӯ пешам бармегардад аммо ӯ сюрприз мекуна. Э худо дарди мара як минута дили шоку, э худо ишқи ӯро як рӯза пешташи поку. Ӯ фаҳма дарди мара шояд дилим ором шава, ман тарафаш бихандам ва қиссамон тамом шава. Майхона дурум ҳамаи ма чӣ? Ман дига шидам, дига кадим русиё, да ҳеҷ меҳр надорум гумай ҳиссиёт. Ман да осмон мегаштам қанато ма дардод, ман ирӯз зиндаём ба умеди фардо. Ки ай ту мешава ӯ дили лаънатӣ, ӯ ай ту мешава ту бихон алам хати. Худо мурдам абина